ассалому алайкум ҳамтони азизинда, саломат ва хонобад сарбаланд бошед. ман чиз ба блогерҳое ки тоҷик ҳастанд, ку забони тоҷикиро хуб медонед, хуб гап зада метавонед, нутқ карда метавонед, аз шумо хоҳиш дорам ки ҳар ҳафта ақаллан якто видео дар бораи эҳтироми падару модар карда дар ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ бояд гузорем. Шумо, ман инчунин. барои чӣ? Барои он ки дар ояти Қуръон омадааст ки ба ёд биёред, ба ёд овардани шумо барои муъминҳо чӣ мешавад? Манфиатбахш мешавад. ба мо санг мезананд, моро айбҷӯӣ мекунанд, камбуҷӣ мекунанд, кардан гиранд. гуфти тоҷикӣ мо мегӯянд ку ба гапи ахмақ сукут мегӯянд ку, ё ки мегӯянд ку саг меҷакад, корвон меравад. мо бояд ки дода нашавем, ба гапҳои одамҳо паст баланд медем, лекин барои эҳтироми падару модар илтимос аз шумо блогерҳои муҳтарам, ҳамватанони азиз, ҳамзабонони ман, яъне ки ҳисси тоҷикона бояд дошта бошем ки барои халқи ватан хизмат бояд карда бошем. иншоалло ки эҳтироми падару модар дар асри мо не, дар ҳама аср буд. эҳтироми падару модар ҳама асрда буд. касе эҳтиром мекард, буд, ҳаст ва хоҳад буд. ва касое ки намекарданд, эҳтиром набуданд, нестанд ва нахоҳанд буд. барои мо бояд ба ёд биёрем ки эҳтироми падару модарам карда бошем. мисол ман таҷриба дорам аз эҳтироми падару модар, аз таҷрибаҳои худам қисса мекунам, мисол блог мекунам, дар инҷо мемонам, ҳастед, видео мекунам, ролик. лекин бо касе ки надорад таҷриба мешавад ки аз дигар видеоҳо гирифта шумо медонед ки чиқадр видео кунед гузоред, то ин ки ҷавонони мо да гӯшашон расида истад ки ба нагӯянд ки мо надонистем. мегӯянд ку тоҷикои мо як масъалаи дига чӣ дорем ку чиз мегӯянд ку дузғара забонаш мегӯянд дарозае ку ба нагӯянд. он вақт ки ба мо хабар надоданду мо бехабар будем, ба мо нагуфтанд, шумо гап мезанед, шумо худтон кардагӣ нестем, таҷриба надорем. ман доим ба шумо мегӯям ки ман падару модарамро мусоҳиб шудем бо ҳамроҳии фарзандонаш ҳамаш. мусоҳиб шудем. мо 5 фарзанд дар оила. падару модари ман 13 фарзанд. худованд дод, аз 13 фарзанд 5 каси мо зинда мондем. 3 духтару 2 писар. лекин мо падару модарамонро дар пирияшон соҳиб шудем. касе ки агар гӯяд ки не, гапҳои шумо дуруст нест, шумо метавонед ки ба шаҳри чи ваҳдат равед, мактаби рақами чи мегӯянд 9 ба номи Аброҳим Берунӣ рафтам, онҷо пурсед ки оилаи мо чӣ гуна оила буданд. агар касе ки бовар накуна гапҳои маро, мегӯяд ку шунидан кай бояд монандидам, ё масъала дорем. лекин ман ҳар он чӣ ки ба шумо мегӯям, ман аз таҷрибаи худам ба шумо мегӯям. бале, ҳамин чиз видеои маро шогирдон тамошо мекунанд, ҳамкурсонам тамошо мекунанд. дар ҳамин комментарӣ нависен. касоне ки маро дида истода, ҳамватанон, ҳамкурсо аз душанбе ва шогирдонам, касе ки маро дида истода, касоне ки меомадед, ман падарамро чӣ гуна мева дар даҳонаш мемондам, модарамро чӣ гуна таома дар даҳонаш мемондам. касоне ки маро мебинед дар ҳамин ютуб тамошо мекунед, дар комментарӣ нависед ки омада дида будем ман чӣ гуна падару модарамро таом мисол мехӯронидам ва об менӯшонидам, чой менӯшонидам. мисли кӯдак мешавад. дар сураи аҳқоф дар ояти 15 омадааст ки дар давоми яка муроҷиатам ба ҳамин блогерҳо, мумкин блогерҳо дар кор шавад ҳамин сухани ман. дар ояти 15 сураи аҳқоф омадааст ки инсон вақте ки аз 40 боло мерад, ку дар тафсири ибни касир омадааст, аз 40 сола боло 50, 60, 70, 80 ҳамин ба марҳилаи боло рафтан, умри инсон қадар ки ба боло равад, ҳамон қадар бо ба кӯдакӣ бармегардад. чӣ гуна ки мо аз кӯдакӣ ба калонсолӣ омада растем, ку а вақти калонсол ки пиронсол ки шуд, аллакай ба мисли кӯдак шуда рафта мерасад. ва мо мисли кӯдак бояд ки рафтор кунем. падари ман дар шаб, як ними шаб мисли кӯдаки хурд, падари ман 88 аз дунё гузашт. нисфи шаб бедор мешуданд, як газ нон мегуфтанд, 3 қурт об. ҳамина медодем, ором хоб мекарданд. агар намедодем, то саҳар одамои хоб кардан намемонанд. мисли кӯдаке ки бедор мешавад, гира мекунад, шир мехоҳад ки модар намемаконад, баъд гирада медарояд, гира мекунад то ки шир натиҳад, хаб намекунад. анан пирам хел мешавад, пиронсол хел мешавад ки як газ нону 3 қурт обам мегираду хоб мерад, дига ҳеҷ касро ноором намекунад. ана ҳамин гуна аст пиронсолӣ. шумо фикр кардед ки пиронҳоро солҳоро аз шаб то саҳар мешинед, бо ҳамроҳишон гап мезанед? албатта ки не. ва як газ нон мегирад, 3 қурт об менӯшад, хоб мекунад, дига шумо намегӯяд ки бачаам ихел хел. ва саҳар мехезад, ба худаш мисол ҳоҷатхона меравад, дастурӯшӯӣ меравад, мефикрад ки бачаҷонам ихел, духтарҷонам ихел. ин хел чиз вазин нестай, лекин инам аз одат баромадан дар кор ки мисол ки дар барашон будан лозим аст. падару модар, падару модари мо бо мо 20 сол, 30 сол
چی نمیشود که مثال که اونا رو قدر بگیم که او عذاب میکشیم با وجودی اون که در یک اوله 4 5 فرزند باشد که میشه که تقسیم کنن. دیروز یک تا زن قد شنیدم از ازبکستان میگه که مادرم رو 10 سال نگاه کردم، 10 سال مادرش رو نگاه داشته است. تاتر میدادش تاتر زنک خودش 90 ساله، نه 88 ساله، 88 ساله 2 سال پس 90 ساله میشه. مادرم میگه 10 سال جوگایی شد، 10 سال نگاه کردم میگه مادرم. میگه مشاورم میگه اومدیم کشیدیم اومدیم به خونه مادرم نگاه کردیم. دیدین انسان ها پدر مادرش صاحب میشه، برای شما پدر مادرت صاحب شه. ما مادرم رو 4 سال نگاه کردیم، پدرم رو 2 سال نگاه کردیم. بله حتی چقدر که در کار باشد باید ما نگاه کنیم، برای که در نزد خدا ما جوابگر میشویم. بله پدر مادر ما هسته، ما رو پدر مادرمون کلام کردن، به دنیا آوردن، خوراندن پوشوندن، خودشون نخوردن نپوشیدن، ما رو خوراندن نپوشونیدن. همین است. وقتی که ما پدر مادر که میسون نگاه و بین نمیکنیم در نزد خدا ما جوابگر میشیم، کسی دیگر نه. برای که پدر مادری من ما فرزندا رو به دنیا آورد، ما باید اونها رو صاحب شویم نگاه بین کنیم. کسی دیگه جوابگر نمیشه. مگر ما انا شما میشونی پدر مادران شما پدر مادران شما میشود، شما در نزد خداوند جوابگر میشید، در نزد الله تعالی در این دنیا و در قیامت جوابگر میشید. کسی که پدر مادرش صاحب شد مثل ما خوشبخت‌ترین انسان ها میشود. کسی که نگاه بین نکرد پس بدانید که از جمله چی میشوند بدبختان در دنیا و در قیامت. برای اینکه در آیات قرآن آمده است که الله تعالی ریزو هست و خوشحال است از آن فرزندانی که پدر مادر از آنها خوشحال از دنیا رفتند. خب می ندارم شما